روشن تلفن دار. السلام علیکم همه کسا خوبین تنجیم برادر جان نگاه همین چیز نه که ماده معقول شید ما خود شما خودی سماسکا میکنم می اکسکاواتر این اکسکاواتر چقدر زور بوده که نگاه کنیم بیا که نگاه کنیم این اینجا سماسکا نمیکنه این تروبکا اوماگه این تروبکا ها این اینجا دا گفتی همون گپا удобно сашкати اینا ها اینا تاش میکنیم تمام اینا نمیغلطه اینا 2 3 4 5 6 7 8 9 10 баса ҳамина бояд то ҳар рӯз маска кунӣ агар кори то интенсивни боша агар кори тиран кори ма боша ҳафтада як бор маскаш кунӣ ҳам ҳафтада як бор кор мекунӣ ин амрӯз омадам гуфтам ҳаво гарм шуда хушрӯ шуда тум як маскаш кунӣ ина бародарҷоно ягон ҷои фан фреб не ира мо ду бор уже маска кардем ина ҷора бо маска мекунӣ нигоҳ кунӣ ина нигоҳ кунӣ аҷун уже буромада иёро 15 качок 20 качок мезанӣ бародарҷон инам ки мемонӣ ин ҳами аппарат чизи зур буда нигоҳ кунӣ хеле мечиқиш ҳуй мешавад ҳуйш метӣ меқапа дигар ира чӣ намекунӣ кофта намегардӣ уна як хилош меғалта ку ин намеғалта нигоҳ ина меқапа 6 7 8 9 10 ира уже я поток уже смазка кана бромагим баъд и экскаватор колёсни GCB я 160 га нигоҳ кунӣ ина инҷора смазка кандаго ина барои ки инҷа пайванде инҷа палса ина найра нигоҳ кун ина инҷа нишон те права споридем омадем ина павчатшон кардем ҳамда аввал барои худо ман нем ба дастгирӣ якай зӯир омадем бачаҳо бирун дарам павчат хесам мо ина павчат кардем мебурем лапкора смазка кана накун нигоҳ ки ина лапка ина ҳамин ҷое ки пайванда ҳамҷора бор смазка кун ина нигоҳ ки намеғалтад диди бародарон ин чиз узоб не аз онда 200 рубл 250 рубл мегирӣ ҳеҷ гам надорам ай начальник аз ора канда ёра ами боғумор агар смазка кунӣ экскаватор овоз намебурад ғиз намекуна фаҳмидӣ бародарҷон инам хе рафтем مقصد تمام پروازی همه افراد زیر نمایجت شلو ارگون کاملی در مومن در مولات یا روز سابقیم یا روزانده شکامه ابه تا پانی کامون ندادستان ند سب کامت پروازی ҳама ӯ боло намебурӯй ина нами як главни амун насос намерава мени кӯрсадем анами насос главни насос намерава амун насос падават мекуна салидор и системара ами пайвандора унаҷора ҳамара смазка мекуна ягон ҷои фанфреб нест пагнале попа анаҷа ма шуморо нишон медам ина инамҷа гидронасоса ина гидронасоса инамҷа бачока нами бачока ҳуй мекуна ин боло кришкара салидора пир мекуне вале мо холиш ҳама шумода нишон метам бародарҷоно айтай ҳами ду ташлан рафтага анамус системада анами система хати качад мекуна ина ягон ҷои фанфреб нест ина шумо ҳар одама айхири зависӣ мекуна экскаватор шик мешавад дувордик мешавад ё разна рабочи ва ҳамада худованд ду чишм дорад ақл чӣ додагия ки марҳамат шанси ҳамамон як хело мегам ман талант дорам я талант надорам не бародарон ман як хело одама дидагам телефон қиша уштааст тор уштам ман як одама дидагим ки вообще гап зада наметунам ман мешида бошим экскаватор шик акай зои ҳами гап мезанад ку ҳами як дилам гуфт ки ҳамира бугӯ намешавад дар кор неста хай гуфтам мардак ҳавас карда биё ош шава не ки анамо одам экскаватор шида дар москва метро мекана метро он стрелаш я 18 метр ами қадара унамо қадар истодам мекана хока мепартоя ина одам не ки видео мекамада видео мекана ина акай зоир мон дар дуруни экскаватор ами ман гуфтам гам безам маладес анам хе хока мегирифт мепарто саҷров карои ки қарбонали ёддошт додагия инам хе бародарҷоно шумо ғайрат ки шумо мешин экскаватор ай дуворник аз нара боша экскаватор